дар қасри паҳлавонони ноҳияи Масчоҳ мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба бокс байни наврасон оғоз гардид. Намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, меҳмонон аз кишварҳои ҳамсоя ва масъулини соҳаи варзиш зимни суханронии худ қайд намуданд, ки натиҷаи соҳиби истиқлолӣ ва тинҷии осудагии кишвар аст, ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар соҳаҳои хоҷагии халқ, соҳаи варзиш низ рушд ёфта истодааст. ҳамчунин дар маросими кушодашавии ин чорабинии варзишӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон як қатор мураббиёну варзишгарон ва кормандони фаъоли соҳаи варзиш бо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ карда шуданд. мақсади гузарондани мусобиқаи дӯстӣ байни халқҳо, дӯстӣ байни варзишгарон ҳаст, ки мо дар ин мусобиқа гузаронида истодаем. Ин мусобиқа бисёр ҳам натиҷаи хуб метиҳад, ки бачаҳо якум дӯстиҳош пайдо мешавад, дуюм онҳо ҳаросҳошон гум мешавад, дар куҷое ки набошанд онҳо ҳаракат мекунанд, ки дастбардори фарзан ки парчами тобистон бошанд. дар чорабинии варзишӣ, ки 3 рӯз идома меёбад, беш аз 100 нафар варзишгар аз тамоми минтақаҳои кишвар ва ҷумҳуриҳои ҳамсояи Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон иштирок менамоянд. Очень благодарен Федерации бокса Сагдийской области, Федерации бокса Мачинского района за приглашение на открытие турнира. Боксеров хороших очень много, тем более глядя вот по этим соревнованиям, по 2-3 боя я сейчас начальных видел, очень такие техничные ребята и молодцы, хороший уровень. маврид ба зикр аст, ки бо ташаббусу дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат зиёда аз 11 000 иншооти варзишӣ бунёд гардида, варзишгарони номӣ таҳти сарпарастии ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар қарор гирифтаанд. сол аз сол сафи иштирокчиёни мусобиқаҳои ҷаҳонӣ дар намудҳои гуногуни варзиш бахусус бозиҳои олимпӣ аз ҳисоби ҷавонони тоҷик бештар гардида истодааст. дар ноҳияи Масчоҳ солҳои охир барои фароҳам овардани шароити тамрину машқ ба дӯстдорони варзиш аз тамоми имкониятҳо истифода карда мешавад. дар доираи омодагӣ ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия даҳҳо иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд. айни замон дар ҳудуди ноҳияи Масчоҳ 7 адад варзишгоҳ, 29 майдончаи варзишӣ, 41 адад толори варзишӣ ва 2 адад ҳавзи шиноварӣ фаъолият менамоянд. ҳамчунин дар ноҳия як мактаби варзишӣ ва варзишгоҳи марказӣ фаъолият менамоянд. дар муассисаҳои мазкур 30 нафар мураббиён аз рӯи 9 намуди варзиш ба 585 нафар варзишгар, аз он ҷумла 80 нафар бонувон ҳамарӯза машғулиятҳои варзишӣ меомӯзонанд. мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба бокс дар қасри паҳлавонони ноҳияи Масчоҳ бо иштироки беш аз 100 нафар варзишгарони наврас то санаи 5 август идома меёбад.